ассалому алайкум донишҷӯёни гиромӣ. Ман Маҳбура Киромова ҳастам ва имрӯз бо шумо дар бораи салосати баён дар журналистика суҳбат мекунам. Ҳамчунин аз камию костиҳое ки аксаран ҳамқаламонамон ба он роҳ медиҳанд ёдовар мешавам. сабки содда яке аз шартҳои муҳимтарини таҳияи матлаб ҳисоб меёбад, чун бо тақозои замон дар як дақиқа ба сари аудитория даҳҳо хабар мерезад ва таваҷҷӯҳи хонандаро танҳо ҳамон маводе ҷалб карда метавонад ки бо забони фаҳму омода шуда бошад. мегӯянд матни хуби журналистиро ҳама аз хурд то калон бояд дарк карда тавонанд. албатта матлаб ба он андозаи содда набояд бошад ки мавриди тамасхуру интиқоди забоншиносон қарор гирад, аммо риояи ин меъёр яъне салосати баён дар матни журналистӣ ҳатмист. ҳоло чанд қоидаи маъмулиро бароятон таъкид месозем. якум, аз калимаҳои душворфаҳм даст кашед. баъзе аз ҳамқаламонамон сатҳи забондонии аудиторияро ба назар нагирифта бо истифода аз калимаҳои нодир суханпардозӣ мекунанд ки на ҳама вақт ба фоидаи кор аст. масалан ба ҷои калимаи кинатӯзӣ ки дар расонаҳои тоҷикзабон гоҳо рӯи кор меояд, хубтар мешавад муродифҳои оммафаҳми он яъне душманӣ ва ё хусумат истифода шаванд ва ё ба ҷои фақид ки баъзан дар воситаҳои ахбори оммаво мехӯрем вожаҳои ба аудиторияшинос яъне марҳум ва шодравон қобили қабул аст. дуюм, аз истифодаи бемавриди калимаву ибораҳои туфайлӣ худдорӣ кунед. беҳтараш аз ифодаҳое ба мисли бояд гуфт, ба самъи шумо мерасонем, бояд қайд намуд, зикр кардан ба маврид аст, даст кашида хонанда ё шунавандаатонро бевосита аз мағзи сухан огоҳ кунед. сеюм, аз ифодаҳои сохтаи хоси муассисаву идораҳо парҳез кунед. масалан, аз ин пораи матн гумон аст ки хонанда чизе фаҳмад. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки бо мақсади таъмин ва риояи ҳуқуқ ба арзёбии воқеии донишу маҳорати довталаб ба ӯ ҳуқуқи додани аризаи апеллятсионӣ дар бораи норозӣ будан аз холҳои ба имтиҳонҳои ӯ гузошташуда дода шудааст. мутаассифона журналистон аз сомонаҳои расмӣ чунин хабарномаҳоро бетаҳрир тахта ба матнҳои худ мекӯчонанд. масалан, ин ҷумлаи муғлақу дарозро метавон чунин таҳрир кард. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид мекунад ки довталабон дар ҳолати норозӣ будан аз натиҷаҳои имтиҳонҳои дохилшавӣ ҳақ доранд аризаи апеллятсионӣ диҳанд. чорум, ҷумлаҳои мураккаби бисёртаркиба насозед. масалан, ҳамкоронамон аз агентии миллии иттилоотии ховар ба чунин камбудиҳо зиёд роҳ медиҳанд. дар матлаби мазкур як ҷумла аз як сархат иборат аст. маъмулан ҷумлаҳое ки бо истифода аз 8 калима сохта шудаанд хеле осон хондаву фаҳмида мешаванд. аммо агар ҷумла аз 17 то 25 вожа дошта бошад, барои хонандаю шунаванда даркаш хеле душвор мешавад. дар мисоли овардашуда аз ховар 61 калима паси ҳам чида шудааст ки калобаи саргумро мемонад. шашум, дар истифодаи истилоҳоти соҳавӣ эҳтиёткор бошед. албатта ҳангоми ногузирӣ аз чунин ҳолат ҳадди ақал шарҳашро пешниҳод кунед. ҳамкоронамон аз радиои озодӣ дар мисоли мазкур кӯшиш карданд ки ҳамин корро анҷом диҳанд, аммо шарҳи истилоҳи иқтисодии интервенсия ҳамоно норӯшан мондааст. бояд дар хотир дошта бошед ки на ҳамаи хонандагони шумо аз истилоҳоти ин ё он соҳа бархурдоранд. масалан, истилоҳи интервенсияро дар ҷумлаи мазкур бояд чунин шарҳ медоданд: интервенсия ин бо роҳи сунъӣ нигоҳ доштани қурби пули миллӣ аст. дар ёд дошта бошед ки сабки суфта на танҳо ба салосати забон, балки ба соддагии сохтори матлаб ҳам дахл дорад. фарз кардем навиштаи шумо матлаби иқтисодию таҳлилӣ аст. табиист ки дар чунин матолиб рақаму омор одатан фаровон мешаванд. хуб мебуд ки шумо дар таҳияи чунин матолиб рақамҳоро дар шакли инфографика пешниҳод кунед. дар инфографикаи мазкур журналистони Спутник Тоҷикистон ҷаҳиши чашмраси истеҳсолоти саноатии кишварро инъикос карданд.
инак мавзӯи мо ба охир расид. Умедворам бароятон дарси имрӯза муфид буд. Мувофиқи нақша, пас аз ҳар як дарс шумо имкон доред дар чати алоҳидае ки махсус бароятон омода мешавад, доир ба мавзӯъ суолҳои худро фиристед. кӯшиш мекунам дар давоми 1 соат бо шумо дар тамос бошам ва ба пурсишҳоятон посух гӯям.